محترم سفرزاده بختیار غنیро ба якояки шумо мерасонам. ҷашни наврӯз дар баробари ҷашнҳои меҳргон ва сана яке аз ҷашнҳои қадимаи миллати тоҷик ба ҳисоб рафта, дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ махсус зери сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи муҳтарам пешвои муаззами миллат дар ҳоли рушд қарор дорад ва ҳамагон шоҳид ҳастем, ки ҳар сол бо фаро расидани фасли зебои сол, яъне баҳор, дар тамоми саросари ҷумҳурӣ бо баргузории чорабиниҳои гуногуни сиёсию фарҳангӣ, мусобиқаҳои варзишӣ, пешниҳоди ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва замон анъанаҳои хосе, ки яъне хос ба ҷашни наврӯз мебошад, бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил карда мешавад. ва чӣ хеле ки ҳамагон шоҳид ҳастем, имрӯз мардуми меҳнатдӯст, мардуми меҳмоннавози деҳаи дебдори ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳияи Балҷуҳон чун дигар шаҳра навоҳии ҷумҳурӣ ҷашни байналмилалии Наврӯзро бо як рӯҳияи баланд ва бо як чеҳраи кушода таҷлил намуда истоданд, ки чӣ хеле ки аз чеҳраи ҳар яки шумо ҳозирини гиромӣ маълум аст, яъне баргузории сатҳи баланди чунин гуна чорабиниҳои сиёсию фарҳангӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз пеш аз ҳама шаҳодати оромию осудагии кишвар, дастгирию ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурӣ, бахсус пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мебошад ва ҳамчунин аз эҳтиром ва арзгузоштани миллати сарбаланду бофарҳанги тоҷик ба ин анъанаҳои қадима шаҳодат медиҳад. воқеан ҳам имсол ки мо ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар таҷлили омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил менамоем ва чӣ хеле ки ҳамагон шоҳид ҳастем, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ бахсус зери сиёсати хиратмандонаи муҳтарам пешвои муаззами миллат дар саросари ҷумҳурӣ бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ як қатор корҳои ободониву созандагӣ ба мушоҳида мерасад, ки чунин гуна корҳо дар ноҳияи Балҷуҳон аз ҷумла дар деҳаҳои ҷамоати деҳоти сафобахш хеле зиёд ба назар мерасад. яъне ҳамаи чӣ аст? Шаҳодати дастгирои ҳукумати ҷумҳурӣ, яъне заҳматҳои шабонарӯзии муҳтарам пешвои муаззами миллат ва заҳматҳои шабонарӯзии ҳамин мардуми ба нанги номуси ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. яъне ҳамаи дастгирию ғамхориҳо тамоми қишри ҷомеаро водор аз он месозад, ки ҷиҳати боз ҳам ободу зебо намудани ватани азизамон Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзандаи худро бигузорем ва ҳамин истиқлолияти комил, сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва оромию осудагии миллати сарбаланду бофарҳанги тоҷикро ҳамчун гаҳвараки чашм, ҳифз ва муаррифӣ намоем. муборак бошад ҳамдиёрони азиз. хонаи чашм бо нури раҳмат равшании маҳфили мо. бояд гуфт ки наврӯз таҷдиди хотираи бузург аст, хотираи ҷойгоҳии бузург. мо тавассути наврӯз зиндагии ҷисмонию рӯҳонии хешро таҷдид мекунем ва чеҳраи мо аз нав шодмонӣ мешавад. баҳори оламафрӯзат муборак, сафои бахти фирӯзат муборак. аё эй лолаи саҳрои умрат, шукуфон бош наврӯзат муборак. ҳоло хонандагон оид ба ҷашни наврӯз ба шумо маълумоти муфассал медиҳанд. марҳамат. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимтарини ҷаҳон аст, ки таърихи 3000-сола дорад. ин дар табассуми бостонӣ халқҳои Эрон Осиёи Миёна сарчашма гирифтааст ва имрӯз наврӯзро дар бисёр кишварҳо ҷашн гирифта мешавад, аз ҷумла Тоҷикистон, Эрон, Афғонистон, Узбекистон, Қазоқистон ва Қирғизистон. маънои ҷашни наврӯзӣ рӯзи оғози соли бедоршавии табиат, сулҳу дӯстӣ байни мардумон мебошад.
Наурuz – это старинный праздник, который имеет тысячелетия. Это праздник обоснован с иранскими исследованиями, азиатами. Этот праздник от 4 века до нашей эры продолжается. Сейчас Науруза отмечают множество стран, и в том числе в Таджикистане, в Иране, в Кыргызстане, в Узбекистане, в Азербайджане. Значение праздника Наурuz – это начало нового года и начало нового дня, который оживляет природу, деревья и цветы. Спасибо за внимание всем сторонникам нового дня. Nauruz is one of the ancient traditional holidays of our people, which dates back more than 3,000 years. Nauruz holds bigger place in the culture and history of our nation and is celebrated every year on March 21st. Nauruz will be celebrated in many countries around the world in Tajikistan, Iran, Afghanistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan and Azerbaijan. People celebrated Nauruz with great joy. During Nauruz, people clean their home dishes, prepare festive and they welcome arrival of spring. نوروز یکی از قدیمترین پرفیض‌ترین جشن‌های ملی مردمی تاجیک به حساب رفته رمزی پاکتنی میباشد. در وصف این جشن باشکوه عید زیبای دیار نوروز شاعران بسیار نوشته‌اند. نوبهاری گلفشان شاد آمدی بر پاکمرزی تاجیکان شاد آمدی در شعرهای رودکی باشد هویدا حسن تو الهام بخش شاعران شاد آمدی گل در چمن نوروز است، دور گل گلفکن نوروز است، تا به گردون سخن نوروز است، تاجیکستان وطن نوروز است. بوی نوروز رسد از همه در، روی نوروز رسد از همه در پیرهن نوروز است، تاجیکستان وطن نوروز است. معطر شد، طبیعت خنده پرور شد، سما از نو سراسر شد، شب و روزم برابر شد. مبارک باد نوروزت، شب و روزی دل افروزت. چمن رنگی دیگر دارد، دمن رنگی دیگر دارد، سخن رنگی دیگر دارد، وطن رنگی دیگر دارد. مبارک باد نوروزت، شب و روزی دل افروزت. Я сегодня улыбнусь, наконец настал Навруз, праздник солнца и весны, и природа красоты, праздник много настроения, у всех желаний исполнения, пожелаю счастья вам в этот день Навруз байрам. نوروز دیار آمد، در فصل بهار آمد، در موسم کار آمد. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد. همزه بی چمن نوروز، همزه بی وطن نوروز، در دشت و دمن نوروز مبارک باد. نوروز مبارک باد. برآمد بادی صبح بوی نوروز، با کامی دوستان و بخت پیروز. مبارک باد امسال و همه سال، همایون باد امروز و همه روز. اینک سرود سمنک در اجرای خواننده سیفیده تاشمت فکمل مرحمت. نوروزی نویم روز سیر به جهان دارد، در پشت و در وادی در کوه مکان دارد، در پشت و در وادی در کوه مکان دارد. جانم سومنک میپزده بادی نوروزی نوی مزده چجان سومنک
در اجرای خوانندگان صنفای نه مرحمت